шумо дар хориҷ зиндагӣ мекунед? агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ санҷар медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои санкт петербург ва москваи федератсияи русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас санҷар медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия санҷар медиа боз ҳам зеботар мегузарад. салом дӯстои азиз, мана бо фоҳиши бисёри подписчикҳои навор гирифта шуда истодааст. ҳаво айни ҳол аст, печкаҳо баромадагӣ зинаро бошам мефаҳмем. чанд пули шуда истодааст. Очень что брат? Интернет, брат, интернет. Нишмой гирисудагим не брат. Полками чизой гирисуди ам халос. Наш понусоман бефикрам. Качес ниш понусоман, и наш дасоман дӯстони азиз. Ин майдон очи? На дасомоне. چند پول شده که این یکم شنگه نمیدونم نرخش کرده چی بی پول سیاه بفیرم چند پول ایستو سکا؟ چند ایستو؟ چند پول سر میشه دکم؟ من شما گریستگی نمیدم که چیزایی هم تو گریستگی هم خلاص از زمستان سر شد آدمو عرسی وای میکنند و خوراکا برای همین سبب چند پول سر میشه؟ 400 سر میشه از 400 تومان سر میشه بریم شریک کنیم و دام رسیدیم کمتر نبار تشویشش کردن رسید و بفیرم همه چیزها این حال